салом мухлисони ММА, дар видео лайк гузоред ва барои дастгирии мо комментария нависед. мо бошем оғоз мекунем. Двойкаи Набил барои нафароне духта шуданд ки моҳи шарифи Рамазонро интизоранд. То ин моҳи бузург рӯзҳои кам монд ва мо ба шумо ин двойкаро пешниҳод мекунем ки 100% аз пахта истеҳсол шуда дар тан бисёр шинам аст. барои худ ва ё падаратон туҳфаи хуб аст ки мо дастсавта ба ҳамаи шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. барои фармоиш дар WhatsApp рӯи экран буда нависед. қаҳрамони UFC Мераб Давалишвили ва Муин Ғафуров якҷоя тамрин карда ба рақобатҳои навбатии худ омодагӣ мебинанд. дар наворе дида мешавад ки Мераб фикри худро дар бораи Муин баён карда чунин мегӯяд: Муин Ғафуров 7 феврал дар рақобати навбатии худ бо як ҳарифи қавӣ ғолиб хоҳад шуд. ҳозир хеле хуб ба назар мерасӣ. ҳоло тамоми диққатро ба вазнпартоӣ равона кун. ман медонам ки ин марҳилаи душвор аст, аммо ту аз ӯҳдааш мебароӣ. ту метавонӣ. Муин миннатдории худро ба Мераб барои дастгирӣ ва кӯмак ба омодагӣ ба рақобат изҳор кард. ёдовар мешавем ки Муин Ғафуров 7 феврал бо як куб виклаш дар UFC Vegas 113 рӯбарӯ мешавад ва ба ӯ омодагии комил ва беосебро таманно мекунем. Беҳрӯз Зоуров пеш аз рақобаташ дар SCA 200 ки 6 феврал баргузор мешавад, дар бораи ҳарифаш Махарбек Каргинов чунин гуфт: ба гуфтаи Беҳрӯз, Каргинов бисёр гап мезанад, вале ӯ ба ин чизҳо аҳамият намедиҳад, зеро трешток, медиа ва хайп сабки ӯ нест. барои Беҳрӯз муҳим танҳо рақобат аст ва ҳамаи ҷавобҳоро дар дохили яктагон нишон медиҳад. ӯ ҳамчунин таъкид кард ки Каргинов техника ва зарбаҳои хуб дорад, аммо онҳо низ аз ҳама ҷиҳат омодагии ҷиддӣ дидаанд ва ба рақобат бо тайёрӣ пурра меоянд. дар анҷом Беҳрӯз Зоуров гуфт ки мухлисонаш ҳамеша дар ҷои аввал ҳастанд ва ӯ онҳоро рӯзи рақобат интизор хоҳад шуд. Ҳабиб Нурмагомедов эълон кард ки паҳлавонаш Усман Нурмагомедов ҳоло дар сатҳи беҳтарин ҷанговарони UFC мисли Илия Топурия ва Арман Сарукян қарор дорад. Ҳабиб гуфт ки худаш шахсан ба Усмон тамрин мекунад ва мебинад ки ӯ дар як соли охир хеле пурқувват шудааст. ба гуфтаи Ҳабиб, агар пештар барои ин мусобиқа вақт лозим буд, ҳозир Усмон аллакай ба ин дараҷа расидааст. ёдовар мешавем ки Усман Нурмагомедов то ҳол ягон бохт надорад. ҳамин ҳафта дар Дубай ӯ барои ҳимояи камарбанди чемпионӣ дар лигаи PFL бар зидди Алфи Дэвиси бритониёӣ ба октагон мебарояд. ҳоло Усмон дар рейтинги PFL беҳтарин размкор дар ҳамаи вазнҳо ба ҳисоб меравад. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеои навбатӣ шоду пирӯз бимонед.